истифодабаранагони нерӯи барқ роҳбарияти ширкати давлатии барқи тоҷик дар нишасти матбуотии рӯзи 6 август ба саволи хабарнигорон дар бораи замони бекор гардидани маҳдудиятҳо барои барқ изҳор дошт, ки маҳдудияти нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистон дар кишвар то замоне ки нерӯгоҳи барқи Роғун пурра ба истифода дода нашавад, идома хоҳанд ёфт. илова бар ин муовини раиси барқи тоҷик Абдулло Қурбонзода изҳор намуд, ки ҷорӣ шудани маҳдудиятҳо бо афзоиши талабот ба нерӯи барқ ва сатҳи нокифояи об дар обанборҳо вобаста аст. таъминоти он бошад аз резиши дарёи маҷрои дарёи бахш вобастагӣ дорад, гуфт мансабдор. ҳамчунин вазири энергетика ва захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон Далер Ҷума огоҳ кард, ки сокинон бояд аз ҳоло ба зимистон омодагӣ гиранд ва ангишт захира намоянд. истеъмолкунандагони нерӯи барқ ва мо бояд аз ҳамаи имкониятҳо истифода бурда дигар намудҳои сӯзишвориро низ захира кунем, масалан ангишт. ҳукумати Тоҷикистон чораҳои заруриро барои таъмини саривақтии шаҳрвандони Тоҷикистон бо ангишт меандешад, изҳор дошт ӯ. нарх навош имсол солҳои гузаштара як 200 сомон қимат шуда сари тонашда. хотиррасон мекунем, ки аз маҳдудиятҳои нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистон аҳолии Тоҷикистон аллакай 30 сол азият мекашад. бо вуҷуди он ки Эмомалӣ Раҳмон солҳо пеш тантанавор эълон карда буд, ки маҳдудияти нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ пурра бардошта мешаванд, хомӯшкуниҳои маҳдудиятӣ дар маҳаллаҳои аҳолинишини кишвар ба ҷуз пойтахт ва шаҳрҳои калон то ҳол идома доранд. бо мақсади беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолӣ, таъмини фаъолияти самараноки корхонаҳои истеҳсолӣ ва дигар соҳаҳои иҷтимоӣ иқтисодии кишвар аз фардо аз 14 январи соли 2017 маҳдудияти нерӯи барқ пурра бардошта мешаванд, яъне аҳолӣ, муассисаҳои иҷтимоӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ дар тамоми қаламрави кишвар бо нерӯи барқ 24 соат дар шабонарӯз таъмин хоҳанд шуд. бардоштани маҳдудият имконият медиҳад, ки камбудиҳои зиндагӣ ва ташвишҳои ҳамватанони мо коҳиш ёбанд ва шароит барои рушди пайвастаи иқтисодиёти кишвар фароҳам оварда шавад, гуфта буд он замон Раҳмон. деҳа тамоман свет нест, дар касазор линияи алоҳида овардиан свет ҳаст, адамо нест. мо 5-6 гез дорем, лекин свет надорем, намедонем ба куҷо муроҷиат кунем. ҳамин тавр дар тӯли 7 сол мансабдорон ҳар сол мекӯшанд ҷорӣ кардани маҳдудиятҳоро ҳамчун чораи муваққатӣ пешниҳод кунанд, ки гӯё бинобар набудани боришот, сатҳи пасти об дар обанборҳо, таъмири таҷҳизот, садамаҳо ё афзоиши истеъмоли нерӯи барқ бар асари рушди иқтисодиёт ва афзоиши шумораи аҳолӣ ба вуҷуд омадааст. мо бо сабаби корҳои назоратӣ, таъмири профилактикӣ натонистем, ки мардума пурра бо барқ таъмин намоем. аммо коршиносон мегӯянд, ки сабаби аслии ҷорӣ кардани маҳдудиятҳо дар содирот барқ ба хориҷа мебошад, яъне режим аслан содироти барқро ба кишварҳои ҳамсоя аз таъмини аҳолии худ авлотар медонад. масалан, ахиран хадамоти матбуоти вазорати энергетикаи Қирғизистон хабар дода буд, ки вазири энергетика ва захираҳои обии Тоҷикистон Далер Ҷума ва вазири энергетикаи Қирғизистон Таалайбек Ибраев масъалаҳои санҷиши инфрасохтори хатти интиқоли барқи баландшиддати байни минтақавии Каса-Ҳазор дар ҳудуди 2 кишварро баррасӣ карданд. ин хатти интиқоли барқ интиқоли нерӯи барқро аз Тоҷикистон ва Қирғизистон ба Афғонистон ва Покистон дар назар дорад. вазири тоҷик изҳори умедворӣ кард, ки сохтани инфрасохтори зарурӣ дар Афғонистон то охири соли оянда анҷом хоҳад ёфт. ин ба мо имкон медиҳад, ки лоиҳаро дар аввали соли 2026 оғоз кунем, гуфт мансабдор. Этот проект коммерческий проект считается и очень сложный, с взаимодействием с 4 стран. И самое главное, здесь есть контракт, долгосрочный контракт на 15 лет по поставке электроэнергии. аз ин рӯ, аз рӯи ниятҳои мақомот барои афзоиши содироти нерӯи барқ ба назар мерасад, ки аҳолии кишвар барои аз байн рафтани маҳдудиятҳо умедвор набошанд. баръакс, бояд барои афзоиши маҳдудиятҳои оянда омодагӣ гиранд. печка дорам, алов мекунам, кӯмир дорам, эзон дорам. мо боварӣ дорем, ки агар дар натиҷаи дастгирии молиявӣ ҳам созмонҳои байнулмилалӣ, ҳам бигем ки кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон тоиста метавонад на танҳо кишвари худ, балки як дараҷа сатҳи минтақаро ба энергияи сабз, сазидшаванда, ҳамчун энергияи рушди устувор таъмин намояд.